салом дӯстон, ба дарси навбатӣ аз силсила дарсҳои омӯзиши забони русӣ хуш омадед. дар ин дарс дар бораи мавридҳои истифодаи шакли ҳолати мафъулии ғайримустақими исмҳо ё дательный падеж существительных суҳбат мекунем. ҳолати мафъули ғайримустақими исмҳо ё дательный падеж существительных бештар дар мавридҳое истифода мешавад ки феълҳо бо исм пайваст мешаванд ва чуноне ки дар дарси 16 гуфтем исмеро ифода мекунанд ки амал ба он нигаронида шудааст. ва ҳоло мисолҳоро бо ҳам мебинем. Учитель помогает ученице, ки тарҷумааш мешавад муаллим ба донишомӯз кӯмак мекунад. савол мешавад учитель помогает кому? ва посухаш мешавад учитель помогает ученице. калимаи ученице дар инҷо дар шакли дательный падеж омадааст ки поёнаи эро гирифтааст, аммо шакли аслии калима, яъне шакли ин калима дар именительный падеж ученица аст. ҳамон гуна ки бибинед ай охираш меафтад ва ба ҷои он э мегирад дар дательный падеж. ва ҷумлаи дигар я иду к другу, тарҷумааш мешавад ман ба назди дӯстам меравам. ва саволаш мешавад я иду кому, яъне ман ба назди кӣ меравам. ва ҷавобаш мешавад я иду к другу. дар инҷо ҳам калимаи друг ки дӯст аст дар шакли чӣ омадааст? дар шакли дательный падеж омадааст ва дар охираш поёнаи ӯро гирифтааст. ва мисоли дигар я звоню сестре, ки тарҷумааш мешавад ман ба хоҳарам занг мезанам. саволи ин мешавад я звоню кому, ҷавобаш мешавад я звоню сестре. калимаи сестре дар инҷо дар шакли дательный падеж омадааст. я скажу продавцу, тарҷумааш мешавад ман ба фурӯшанда мегӯям, ки саволаш мешавад я скажу кому, я скажу продавцу. калимаи продавцу дар шакли дательный падеж омадааст ки аслаш дар шакли именительный падеж чӣ мешавад? Продавец. ва таваҷҷӯҳ карда бошед, ин продавец, ин эаш вақте ки дар шакли дательный падеж меояд меафтад. ва ҳамчунон калимаҳои торговец, пловец мисли ҳамин калимаи продавец дар шакли дательный падеж тасриф мешаванд, яъне тағйир меёбанд. масалан я скажу продавцу, я скажу торговцу, я скажу пловцу. яъне ман ба фурӯшанда мегӯям, ман ба тоҷир мегӯям ва ман ба шиновар мегӯям. калимаҳо тарҷумашон ҳамин хел мешавад. мавриди дуввуми истифодаи исмҳо дар шакли дательный падеж мавриде аст ки исмҳо бо калимаҳое пайваст мешаванд ки чӣгунагии вазъияти онҳоро ифода мекунанд. масалан ҷумлаи студентус кучна, донишҷӯ зиқ аст ё донишҷӯ дилаш танг аст. калимаи студенту дар инҷо чӣ дар ҳамун шакли дательный падеж омадааст. ва таваҷҷӯҳ кунед ки поёнаи чӣ гирифтааст? ӯ гирифтааст. ё ҷумлаи дигар моей сестре весела, вақти хоҳари ман хуш аст. калимаи сестре дар инҷо дар шакли дательный падеж омадааст ва поёнааш дар дательный падеж э аст. ё егору тепло, егор исми одам аст, тарҷумааш мешавад егор гарм шуд ё барои егор гарм аст. хуб ҳар гуна ки тарҷума кунед. ва инҷо ҳам ки бибинед егор вақте ки дар дательный падеж омадааст дар охираш чӣ гирифтааст? поёнаи ӯ гирифтааст. барои ин шумо лутфан дарси 16ро як бори дигар мурур кунед ки дар он ҷо гуфта мешавад дар бораи поёна ё окончанияҳои дательный падежи исмҳои забони русӣ. ё инҷо омадааст маме грустна, модар ғамгин аст. калимаи маме ҳам дар инҷо чӣ дар шакли дательный падеж омадааст ва поёнаи аашро аз даст дода поёнаи чӣ гирифтааст? э гирифтааст, ки исми ҷинсияти занона ё муаннас ё ба забони русӣ бигӯем женский род аст.
мавриди сеюм вақте ки исмҳо бо калимаҳои нужна ки маънояш лозим, надо ки маънояш зарур аст, надо навишта мешавад, нада талаффуз мешавад. можно ки можно навишта мешавад, можно талаффуз мешавад ва маънояш мумкин аст. нилзя ки маънояш мумкин нест аст ва нелзя навишта мешавад, аммо нилзя талаффуз мешавад. разрешено ки иҷозат аст тарҷумааш мешавад ва запрещено ки манъ аст пайваст мешаванд, дар шакли дательный падеж меоянд. сестре нужна операция, хоҳарам ба ҷарроҳӣ ниёз дорад, ё хоҳарамро лозим аст ки ҷарроҳӣ кунанд. сестре дар ин ҷумла дар шакли дательный падеж омадааст. ё студент ке надо готовиться к экзаменам, донишҷӯ бояд ба имтиҳон тайёрӣ бинад. солдату не разрешено курить на посту, сарбоз иҷоза надорад дар постгоҳ сигор бикашад. калимаи солдату ҳам дар шакли дательный падеж омадааст ва калимаи не разрешено ки маъноаш иҷоза надорад. калимаҳои ҳаммаъноро ман дар инҷо бо ҳамун рангҳои ба ҳам мувофиқ дар ин мисолҳо гузоштаам. ва мавриди чорум вақте ки исмҳо барои ифодаи замони муайян истифода мешаванд, дар шакли дательный падеж меоянд. ҳоло ин мисолҳоро бо ҳам мебинем. Я должен подготовить документы к понедельнику. ман бояд то рӯзи душанбе ҳуҷҷатҳоямро омода кунам. к понедельнику дар инҷо калимаи понедельнику дар шакли чӣ омадааст? дательный падеж ва пешоянди ке гирифтааст. ё ҷумлаи дигар, к зиме мигранты вернутся на родину. бо наздик шудани зимистон муҳоҷирон ба ватан бармегарданд. ки дар инҷо калимаи зиме дар шакли дательный падеж омадааст ва поёнаи э гирифтааст ва ҷинсияташ албатта занона аст, яъне женский род аст. ё мисоли дигар, по утрам Ахмед занимается бегом. Аҳмад субҳҳо медавад, ё ки машқи давидан мекунад. инҷо ҳам утрам ки шакли ҷамъи дательный падежи калимаи утро ҳаст, дар охираш поёна ё окончание эм гирифтааст ва дар дательный падеж омадааст. ё мисоли дигар, волки воют по ночам. шабҳо гургҳо чӣ зӯзам мекашанд. калимаи по ночам инҷа ҳам ночи мешавад шакли ҷамъи калимаи ноч ва дар шакли дательный падеж агар биёяд ҳолати ҷамъаш начам мешавад. ин ҳам дар дательный падеж омадааст. як чизро мехоҳам бо истифода аз ин фурсат барои шумо ёдовар шавам ки бисёри авқот исмҳое ки бо пешоянди ке ё пешоянди по меоянд, дар ҳамун дательный падеж меоянд. яъне яке аз нишонаҳои ин ки исмҳо дар шакли дательный падеж омаданд ин аст ки онҳо бо пешояндҳои ке ё по пайваст мешаванд. мавриди панҷум вақте ки исмҳо соҳа ё навъи фаъолиятро ифода мекунанд ва бо исми дигар пайваст мешаванд, дар шакли дательный падеж меоянд. масалан инҷо бибинед, мегӯяд справочник по истории, китоби марҷаи таърих, ки калимаи истории дар инҷо дар шакли дательный падеж омадааст ва дар охираш окончанияи и гирифтааст. специалист по закупкам, мутахассиси харидорӣ. закупки харидорӣ мешавад ки инҷо дар шакли ҷамъ омадааст ин калима ва вақте ки дар шакли дательный падеж меояд поёна ё окончанияи ам мегирад. ё тетрадь по математике, дафтари риёзӣ. калимаи математике дар инҷо
дар шакли дательный падеж омадааст ки аслаш математика аст ва ҷинсияташ занона ё женский род аст. мавриди шашум ин аст ки вақте ки исмҳо бо шумораҳое меоянд ки сину соли онҳоро ифода мекунанд, дар шакли дательный падеж истифода мешаванд. масалан ин ҷумларо бубинед: этому дереву более 100 лет. ин дарахт беш аз 100 сола аст. калимаи дерево дар шакли чӣ омадааст? дательный падеж омадааст ва поёна ё окончанияи «у» гирифтааст. ё мисоли дигар: Ахмаду было 6 лет, когда он освоил буквы, ки тарҷумааш мешавад: Аҳмад 6 сола буд ки ҳарфҳоро ёд гирифт. Ахмаду дар ин ҷо ин калима дар шакли дательный падеж омадааст ва поёнаи «у» ё окончанияи «у» гирифтааст. хуб дӯстон, ҳамин буд ба таври хулас дар бораи мавридҳои истифодаи исмҳои забони русӣ дар шакли дательный падеж. аммо барои ин ки инҳоро шумо беҳтар ёд бигиред, он қоидаҳои дарсҳои қаблиро ки марбут ба дательный падежи исмҳо дар забони русӣ аст, боз ҳам бояд такрор бикунед ва ҳифз бикунед, ёд бигиред ва агар лозим бидонед, дар як дафтари алоҳида ҳамаи ин дарсҳоро ёддошт бигиред. ҳар вақте ки фурсат доштед, метавонед он ёддоштҳоятонро бихонед, то ин ки дар ёдатон баъд ин дарсҳо бимонанд. хуб, бо орзуи муваффақияти шумо ин дарсро ба поён мебарем ва дар паноҳи худованд бошед.